салом алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канал. дар намори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестед, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд ёки замини фурӯшӣ доранд, машини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш 20 сомай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, колхози Россия, яккомнатаа квартира дар якум этаж қарор дорад. 24 метр квадратсия нархаш бошад. 100 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон, яккомнатаа квартира дар 13 этаж қарор дорад. 53 метр квадратсия нархаш бошад. 175 000 сомонӣ бо савдо мешавад. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Синой, дукомнатаа квартира дар 10 этаж қарор дорад. 59 метр квадратсия нархаш бошад. 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, дукомнатаа квартира дар 13 этаж қарор дорад. 48 метр квадратсия нархаш бошад. 175 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, райони Шамсиддини Шоҳин, яккомнатаа квартира дар 4 этаж қарор дорад. 38 метр квадратсия нархаш бошад. 105 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, дар пеши боғи модар, Шамсиддини Шоҳин, дукомнатаа квартира дар 2 этаж қарор дорад. 44 метр квадратсия нархаш бошад. 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, поёни автодром, секомнатаа квартира дар 3 этаж қарор дорад. 81 метр квадратсия нархаш бошад. 195 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад.